Алайкум бародаро, ман аз Тоҷикистон, аз шаҳри Ваҳдат, писари Каримов Ҷурабек мебошам. Падари ман аз 7 июн дар шаҳри Москва бедарак шуда. Мо мехоҳем онро дар сайти акай Бобоҷон партофта ва онро ҷустуҷӯ намоем. Ассалому алайкум дӯстони азиз, Худованд нигаҳбонтон бошад. Бибинед ки фарзанди ин бародар илтимос кард, зора кард, хаки бечора гап зада наметавонад, ки ман ҳаракат менам. Ҳар як одаме ки гумшудагӣ аҳли бача зора менам, илтимос менам, хай яъне якча маҷбур менам ки видео кунам, то видеош пеши ман беста. Ман рӯша махам кардам ба ҳамон сурати бобош. Ҷай аз суратҳои кӯҳнаш буд, баъдам рӯш сурати ришдоракаш, яъне сурати давраи бигем навшай, давраи навшай. Ҳамин бародар 2-3 ҳафта чи гум шудагия. Хоҳиш мекунам видеоро мисли ҳама вақта паҳн кунед. Мо қарор дорем дар тарафи Саратов, дар чӣ мегӯянд, граница Қазоқистон, ки дина бобои лангари партофта буд видеоро. Авария шуда буд, модар аз дунё гузашта, ҳоз дар моргаи мо дар ҳамин ҷаем. Ини пешаки лангари бобо рафтааст, дар дигариш қати ҳоҷи. Ман меҳрубон хоҳиш мекунам видеоро паҳн кунед, дар ҳаққи модари гузаштагӣ дуо бошед, дуогӯ бошед дӯстон. Хоҳиш мекунам видеоро паҳн кунед то ҳамин бародар ёфт шавад. Ромурое ки мондагӣ буданд аз кияй айҷиян шавад. Ҳозир баъди бо гав мезанам, мақсад як павр дар кор дар дамадид. Салом дӯстони азиз, Худованд нигаҳбонтон бошад. Қарор дорем дар границаи Қазоқистон, Энгельская городская клиник больница. Дӯстони азиз, видеоро диде, хоҳиш мекунем ин рақамое ки мебинем барои киян, барои як павр дар кораи дар тарафи Дамадед. Ҳаррӯзаи кориш 3000, 3000 русӣ, се вақт хурду хӯрокш метия. Ҳамунҷа бо квартираҳо будиян ки мақсад да 5000 меистода. Документ шава, ҷои хобша наметия дӯстон, аммо бачаҳое ҳастанд ки дар меистанд. Се вақт хурду хӯрок дӯстони меҳрубон ва рӯзи кориш 3000 ки 90-100 ҳазор. Агар бо кор кунад премиярам дора. Як павр дар кора, илтимос хоҳиш мекунам бародарони меҳрубон, кадми паврай, паври чӣ мегӯям, тари специалист чӣ мегӯям, чӣ мегӯям, павр мегӯям, повар, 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 яъне ки ошпаз, хӯрокпаз дар кораи мард, фақат мард бошад дӯстон. Занг бизанед, кадме ҷои кор дар корта, ина агар чӣ мегӯям, мутахассиси хуби оиди авқотпазӣ, ҳамаи занг бизан дӯстони меҳрубон. Худо нигаҳдор, дар ҳаққи мо дуогӯ бошед ки ай границаи Қазоқистон бо соҳ саломат ба Москваро бирем. Омадем дар бари ҳамин бародар, дар ҳамин ҳолатҳои базминӣ дар бараш бидем. Худованд нигаҳдор. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.